ҷасади исмоил баъд аз 77 рӯз дарёфт шуд. падаре ки ҳамроҳи се узви оилааш дар ноҳияи Айнӣ дар дарёи Зарафшон ғарқ шуда буд. баъди ҷустуҷӯ ва такопуҳҳои зиёд аз рухдоди фоҷиае ки 4 узви як хонавода дар ноҳияи Айнӣ ба коми дарё фурӯ рафта буд, ҷасади Исмоил Шомирзоеви 60 сола аз об берун оварда шуд. Мирзо Бобул, сардори Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандӣ дар ноҳияи Айнӣ, бо ироаи ин хабар аз Спутник Тоҷикистон гуфт: ҷасади шаҳрванди Шомирзоев Исмоил Давлатович, 61 сола, истиқоматкунандаи деҳаи Махшеват, аз соҳили дарё воқеъ дар мавзеи Қуруни сиёҳи ноҳия аз зери пули шаҳраки Зарафшон пайдо шуд. ба иттилои манбаъ, ҷасади маҳрум аз тарафи аҳолӣ бароварда шуд ва ба мақомотҳои дахилдор супорида шуд. дар зери санги калон дар монда аст. дар ҷое ки ғарқ шуда буд, сангҳои калон калон мавҷуд буданд. ҳоло оби дарё соф шуда, дидани он сангҳо ҳам имконпазир шудааст. хешу таборонаш тасодуфан ба ҷои ғарқшавӣ назар карда, дар зери санг ҷасади Исмоилро дарёфта ба қабристон бурда дафн карданд. дарёфти ҷасади Исмоил Шомирзоев, нафари дуюм аз ғарқшавии 4 узви як хонавода дар ноҳияи Айнӣ гуфта мешавад. ҷасади Гулҳавас, духтари 33 солаи Шомирзоевро баъд аз 17 рӯзи ҷустуҷӯву такопуҳҳои зиёд, рӯзи 31 август кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Айнӣ ба ҳудуди деҳаи Зарафшон ба наздики зеристгоҳи барқӣ пайдо намуда буданд. рӯзи 14 август Исмоил Шомирзоев ҳамроҳи духтар ва келину набераи 2 солааш ҳангоми гузаштан аз соҳили дарёи рости Искандар ба соҳили чап заврақи худсоз дар дарё афтида, ҳама якбора ғарқ мешаванд. то ин ҳол тақдири 2 нафари дигар номаълум.